چی؟ Дубайский шоколад? چی خیلی میگه؟ چی خیلی میگه؟ چی میگه؟ Dubaiский шоколад. نخوری؟ چی خیلی میگه با؟ Alina. Ассалому алайкум бардораи азиз, апа ва хуҳару, умедворам ки ҳама каса нағз ин ҳамин гирияи ҳамин хуҳарчара дидам бисёри бад бовар ки нороҳат шудам. И ҳар ҷое боша мега ки мега чихели шоколад ку чихели мегарда мега ки дубайский шоколад мега чихели мегарда мега ки оригинал, яъне ки мақсад дар золушка тақлид кардисай. ҳамин хуҳарчара касе мешноса ё касе масалан ҳамин видеора партофта ягон апашай, хуҳаршай, бародаршай, оташай касе ки набоша хуҳарча ҳамин диш шоколади дубайский ҳар диш оригиналай. ихеле вай нестай фикс оригинал дубайский ай ҳама фукуси зури зуруш ҳамин фисташкай. ай ҳама фукуси нағзи лично ма ай ҳама бисёр дӯст медоштаги ҳамин кадом одами наздик дар ҳамин Москва боша биёя бигира брава аз барои худо گیریا نکه خوارکی ما الله نگهبان تماشا کسی میشناسه همین خوارک در روی کنیم برادر عزیز الله مهربون نگهبان تماشا